салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Дани Олмо дар бозии якуми Барселона иштирок намекунад. Флик Деёнгро нигоҳ доштан мехоҳад. Гюндаган ва Рафиня ба фурӯш гузошта шуданд. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навор манзуратон мегардонем. Ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. шоми имрӯз Барселона дар бозии нахусташ дар Ла Лига бо Валенсия рӯбарӯ мешавад. Бо ғалаба оғоз кардани мавсим ҳам барои Флик ва ҳам барои рӯяи даста хело муҳим аст. Тамошои бозиро шумо метавонед бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, бонус то 8000 сомони дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Фрэнки де Йонг сарфи назар аз манфиатҳои эҳтимолии молиявии тобистони имсол дар Барселона боқӣ хоҳад монд. Сармураббии нави Каталониё Ханси-Дитер Флик изҳори боварӣ дорад ки нимҳимоятгар дар мавсими оянда барои даста муҳим хоҳад буд. Гарчанде ки Манчестер Юнайтед ба де Йонг таваҷҷӯҳ зоҳир мекард, музокироти трансферӣ дар айни замон идома надорад ва пешниҳоди дигаре низ пайдо нашудааст. Тибқи маълумоти Sky Sport Deutschland, де Йонг баландмаоштарин бозингари Ла Лига боқӣ мемонад ки дар як сол 40 миллиони евро бидуни андоз мегирад. ҳузури ӯ дар Барселона на танҳо барояш мавқеъ дар нимҳимоят таъмин мекунад, балки дар набудани нимҳимоятгари тоза то ҷое кӯмак дар бозиҳо расонида метавонад. Барселона тасмим дорад ки илкаи Гюндаган ва Рафиньяро барои беҳтар кардани вазъи молиявии худ фурӯшад. Маблағҳои интиқоли ин бозингарон метавонанд ҳолати иқтисодии дастаро ба таври назаррас тақвият диҳанд, зеро ҳарду футболбоз дар лоиҳаи мураббии нав Ханси Флик қисман аз сабаби синну солашон калидӣ нестанд. Рафиня сарфи назар аз пешниҳоди дастаҳои Арабистони Саудӣ дар ҳаҷми 65 миллион евро дар Барселона монданро афзалтар медонад. Аз миӯ ба клуби каталонӣ сарфи назар аз шароити ҷолиби молиявӣ пойбандии худро дорад. Илкаи Гюндаган низ таваҷҷӯҳи дастаҳои Арабистони Саудӣ ва Қатарро ҷалб кардааст ва Ал-Сад ҳатто ба ӯ шартномаи 3 сола пешниҳод кард. Бо вуҷуди ин, бозингар ба наздикӣ нияти худро барои дар Барселона мондан ҳангоми сафар ба Истанбул тасдиқ кард. Боз бошгоҳҳои туркӣ ба монанди Фенербахче ва Галатасарай ҳастанд ки талабгори илкай ҳастанд. Ҳамин тариқ, гарчанде ки Барселона кӯшиш мекунад ки дороҳиҳои худро оптимизатсия кунад, интихоби ҳарду футболбоз аз эҳтироми амиқи онҳо ба клуб ва ӯҳдадориҳои онҳо ба лоиҳаи он шаҳодат медиҳад. дар бозии аввали мавсими нави Ла Лига муқобили Валенсия иштироки Дани Олморо шоҳид нахоҳем шуд. Нимҳимоятгари испанӣ ҳанӯз омода нест ки ба майдон барояд, зеро ба гуфтаи сармураббии Ханси-Дитер Флик шакли ҷисмонии ӯ аз оптималӣ дур аст. дар айни замон Дани дар шароити нодуруст барои иштирок дар бозӣ қарор дорад. Вай ба омодагиҳо хело дер пайваст шуд. Мо ба ӯ ғамхорӣ мекунем ва саломатии ӯро дар ҷои аввал мегузорем. Муҳим он аст ки ҳар як бозингар комилан омода ва бидуни осеб бошанд, мегӯяд Флик. Инчунин бояд илова кард ки Олмо ҳанӯз дар ҳайати Барселона барои иштирок дар Ла Лига пас аз гузаштан аз Лейпциг сабти ном нашудааст. Ин давраи мутобиқшавӣ ва барқароршавӣ барои он зарур аст ки Дани формаи беҳтарини худро дар майдон нишон диҳад. Ҳамин тариқ бозии аввали мавсим барои ӯ марҳилаи муҳим дар раванди бозгашт ба сатҳи олии бозӣ ва пурра ба даста дохил шудан хоҳад буд. Оё бе иштироки Олмо ва бо доштани иқтидори феълӣ Барселона соҳиби 3 холи аввалин мешуда бошад? ҳатман дар ин бобат фикру назари худро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.